дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст мисли ҳамеша ва шумо кӯшиш мекунед ки иштирок кунед. аввалтар аз ҳама сипос мегӯям ба гурӯҳҳои нав ки ба клуби зеҳнии интеллект шоу мепайванданд. сипос мегӯям ба муаллифони саволҳо. ҳар ҳафта саволҳои зиёд меоянд ва мо шояд на ҳамаи онҳоро истифода мебарем, вале ба ҳар сурат самимона аз ҳамаи муаллифони саволҳо миннатдор ҳастем. саволҳоро вақте ки менависед шумо ҷавобро бинависед, манбаъро бинависед ҳатман ва аксарияти саволҳое ки меоянд бе ишора ба манбаъ меоянд ва ин камакак кори моро душвортар мекунад. ёдрас мешавам ки саволҳои шумо аввалтар аз ҳама санҷида мешаванд, ташхис мешаванд ва баъд дар эфир пешниҳод мешаванд. хуб, имрӯз тиме ки иштирок дорад Дониш ном дорад ва бори аввал дар маҳфили мо иштирок мекунанд. хуб, дар ҳайати тими Дониш имрӯз ширкат дорад Бурхивалӣ Қурбонзода, Меҳроб Сафаров, Бежан Тошев, Назаралӣ Сафаров, Мавлуддин Холов ва капитани команда, сардори гурӯҳ Маҳмуд Шарифзода. бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. биёед аввалтар аз ҳама капитани команда бо ду ҷумла шинос кунед бачаҳоро. намояндаҳои кадом касбу ихтисос ҳастем? аввалан саломи худро ба шумо муҳтарам ровӣ ва бинандагони телевизиони Сафина аз номи аҳли гурӯҳи Дониш ба шумо мерасонам. мо донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз курсҳои гуногун, аз факултетҳои ҳуқуқшиносӣ, физика, математика ва иқтисодиёт дар ин ҷо ҷамъ омадаем ва мехоҳем ки дониши худро бисанҷем. хуб, мо бозиро шурӯъ мекунем. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки муҳим акнун ин чанд шудани ҳисоб нест. муҳим ин аст ки мо бозӣ кунем, мо вақти худро хуб бигзаронем, ба манфиат бигзаронем ва дониши худро зиёдтар бикунем, камакак мағзҳоро таҳрик бидиҳем, ҷавобро бикобем. хуб, ва ҳамин гуна дар таблиғи илму дониш саҳмгузор бошем. мақсад ҳамин аст. хуб, ва қоидаи бозӣ ҳамин аст ки 1 дақиқа вақт барои ҳар савол пешниҳод мешавад. шумо саволҳоро кӯшиш кунед ки бинависен. саволҳои мо 2-3 ҷумла ҳастанд, аз ин зиёд нестанд. хуб, вақте ки менависен ҷавоб ёфтан осон аст. ва 1 дақиқа вақт, баъди 1 дақиқа як кас бояд ба савол ҷавоб бидиҳад. капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ. мо фақат ҳамин як ҷавоба қабул мекунем, дигар иловаҳо, вариантҳо ин гуна чизо нестанд. вақте ки ҷавоб қабул шуд, дигар онро иваз намекунем. қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. бар ҳамин кӯшиш кунед ки ҷавобҳотон пурра дуруст бошанд. барои шумо муваффақият орзу мекунем. марамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. ба савол. дар фестивали дуюми кинои Москав дӯстдорони зиёди кино ва ситораҳои машҳури синамои шӯравӣ ва ғарб ҷамъ шуда буданд, акс мегирифтанд. вале вақте ки ба он кинофестивал ҳамон шахс ворид шуд, амрикоиҳову итолиёиҳову фаронсавиҳо ва ҳунармандони дигар талотум карда бо ӯ сурат гирифтанӣ мешуданд. кӣ буд он шахсияти хеле машҳур? ёдрас мешавам ки ин замони фестивали дуюми кинои Москав буд. яъне ки он солҳо, яъне пеш аз солҳои 70-65 буд. пеш аз ин солҳо. хуб, ва вақте ки ҳамон кас ба доираи кинофестивал ворид мешавад, ҳама дигар ситораҳои машҳури киноро як тараф гузошта бо ӯ сурат гирифтанӣ мешуданд. хуб, шумо баъд 1 дақиқа бигӯед ки кӣ буд ин шахси ба ин ҳад машҳур? марамат фикр кунед. набоша, актерам набоша, хулоса ягон одами дигарам боша. фаҳми солҳои 70-60 дар Кофтан дар Кӯрия ки кадом одам вақт дода чи буд? Машҳур буд. Масалан, солҳои пештари барномаи Тарих. Добра Гагарин сёнка кардаgan. Дуруст. Номаса. Шояд Гагарин боша. Барномаи пештара буд. Гагарин. Добра Гагарин кино сёнка кардаgan, документарий филм кардаgan. Дуруст. Анам Гагарин худа 61 да буд.
میشن. понятно зона ки Кавказ аст ки Кавказская пленница. Кавказская пленница тиш ро никуни Никулин, Маргунов. як дақиқа вақти шумо ба охир расид. марҳамат. ба фикри бисёре аз аъзоёни даста ин шахсият метавонад Юрий Гагарин бошад ки 12 апрели соли 1961 ба яъне ки сафар кардааст ба Кайҳон ва шояд аз замин сабаб шуд. инҷо кинофестивали дуюми кинои Москав ин соли 61 набуд, соли 62 буд. шояд яъне ки як сол пас аз ҳамин воқеа рух додааст ба ҳамин хотир бошад. як шахси бениҳоят машҳур дар ҳамон замон буд Юрий Гагарин. хуб, ҷавоб қабул аст. воханам фестивали дуюми кинои Москав соли 62 буд ва ситораҳои машҳури кинои шӯравӣ ва ғарб якҷоя онҷо ҷамъ шуда буданд ва вақте ки ҳамон кас ворид шуд, ҳама талотум карда ба ӯ акс гирифтанӣ мешуданд. ва ин нафар Гагарин буд. нахустин ин гуна фестивал 21 декабри соли 1991 баргузор шуда буд. он ҷо ҳатто газетаҳо ки ба он чиз бахшида шуда буданд намоиш дода шуданд. масалан амфирифма ин газета ва ҳамон фестивал шумо гӯед ки ба чӣ бахшида шуда буд. нахустин ҳамин гуна фестивал 21 декабри соли 1991 баргузор шуда буд. он ҷо ҳатто газетаҳое ки ба ҳамон чиз бахшида шуда буданд мисли амфирифма ба намоиш гузошта шуда буданд. шумо гӯед ки он фестивал ба чӣ бахшида шуда буд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. 21 декабр این نزدیک به سرویس خورشیدن کشوری ماست. و یا چیزی همین وقت زمان ده آلمان متحد شده بیه. آلمان نواده متحد شده بیه. نزدیک به همین. تصویبی ایتو دولت مستقل نباشه. برهم نادیک چی برمان نمیکنه دوار گورباچوف برهم کوریسی Orada transfer yapmak için götürüz barkçıya. روز کارهای برق هستند این برق نیرو خاطر از روز کامل انرژتیک böyle tahsil tur devletin zaten yo barınklı mesela برای برنامه خودم هیچ وقت فستیوال як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба саволи додаи шумо Сафаров Меҳроб ҷавоб мегардонад. خب محترم روی اعضایان دسته ما فکر کرده به خلاصه اومدیم که شاید این جوابی سوالی که شما پیشنهاد کردید وابسته باشد برنامه کارمندان سوی انرژتیک که روز 21 دکبر تحلیل کرده می شود. شاید یگان فستیوال وابسته به همون سمتی که با انرژتیک داخل دارد به همون بخش داشته بود و گازیتا و مجلهایی که شما قید کردید شاید در برگیرنده همین سمت انرژتیک بود. энергетика. بله. пешакӣ агар гӯям ки ҷавобтон нодуруст аст, шумо нороҳат нашавед. хуб, ва бинависед. гуфтем ки фестивал нависед 21 декабр 12 моҳагӣ 1991 ва номи газетаро ҳам бинависед амфирифма. ёфтед чӣ фестивал аст? ман агар гӯям ки ин фестивали палиндромҳо буд, тасаввур мекунед палиндром чи аст? ولی پالندروم عددی است که از چپ به راست و از راست به چپ یک خیل خوانده میشه. ببینید амфирифма аз ин тараф ҳам хел хонда мешавад ва 21/12/1991 ҳам аз ин тараф ва аз он тараф як хел хонда мешавад. барои ҳамин ман ҳамеша таъкид мекунам ки шумо саволҳоро бинависед.
соли 1995 барои кӯмак ба мардуми фақир ва гурусна дар дунё беш аз $1 миллиард сарф карда буд. аммо дар он тарафи уқёнус ҳамон сол барои як амали дигаре беш аз $33 миллиард мардум сарф карда буданд. барои чӣ кор? савол фаҳмо аст. созмони милали муттаҳид соли 1995 барои кӯмак бо мардуми фақир ва гурусна дар дунё беш аз $1 миллиард сарф карда буд. аммо амрикоиҳо ҳамон сол барои як амали дигаре, барои расидан ба як натиҷаи дигаре беш аз $33 миллиард сарф карда буданд. барои чӣ кор? барои расидан ба кадом натиҷа? марҳамат, фикр кунед. бар вақти чилшашай. Чилна. апрели به خاطر مستحکم کردن نظام خودشان مقابل یکم دولت‌های شرق یا نه خیلی جالبه استفاده شاید برای سایه حربیشان رشد دادن یا کنیم سیستم کینا فیلم может быть طرفی کشته چی رو نظر داره آمریکا سال 95 چی باشه در آمریکا چی دیدی چیز ولی گلی بود کدام سال ساخته اما سال انتخابش نگرم برای برگزار انتخاب نه 95 انتخابش نگرم 24 که باشه 4 سالی نه گلی بود کدام سال این چیز است برای نمیدونم یکم развлечение که اون آدمی فقیر بوده و یا ممکن یکم چیزی ها اینجا برای چیزی برای یکم دوستیش منظی کردن развлечение شاید هم فیلم باشه فیلمی اون گلی بود 3 میلیارد як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол кӯшиш мекунам ман худам ҷавоб диҳам. марҳамат. яъне мо фикр мекунем ки онҳо барои яъне сохтан ё ки пеш бурдани ҳамон соҳаи синамои худ сарф карда бошанд. шояд шумо фикр мекунед ки барои синамо پس کردن амитал اینجا یک وарианти дигар низ дорем. шояд амрикоиҳо ба мардуми худ ҳамон пулро ҳам 33 миллиардро ҳамин хел тӯҳфа карда бошанд мешавад ин хела? барои пас кардани сатҳи камзоатӣ. шояд маълум аст ки шумо саволро ба тавре ки талаффуз шуд нанавиштем. бар сурат қабул аст, ҳеҷ гап нест. барои ки мо ҷавобҳои нодуруста тезтар қабул мекунем. қабул аст, ҷавобтон нодуруст аст. тасаввур кунед ки ҷолибии савол ҳамин аст ки соли 1995 созмони милал барои аз гуруснагӣ наҷот додани як гурӯҳи мардум дар дунё $1 миллиард сарф мекунад. дар ҳамин ҳол дар он тарафи уқёнус мардум 33 миллиард сарф кардан барои чӣ кор? барое ки хароб шаванд, ба толор бираванд, дору хӯранд, намедонам чӣ кор кунанд. барои хароб шудан онҳо ин пула сарф карданд. яъне дар як гӯшаи дунё мардум чизе намеёбад бихӯрад ва дар як гӯшаи дигар мардум намедонад бо вазни зиёдатӣ чӣ кор кунад. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. чайковский мегуфт ки он чиз фақат аз меҳнат ва дар вақти меҳнат пайдо мешавад. чӣ? чайковский мегуфт ки ҳамон чиз аз меҳнат ва дар вақти меҳнат пайдо мешавад. масалан мардуми мо мегӯянд ки иштиҳо вақти хӯрдан пайдо мешавад. аммо чайковский гуфтааст ки ҳамон чиз дар вақти меҳнат кардан пайдо мешавад. ин композитор буд ва шумо бо назар доштем ки ӯ композитор буд. гӯед ки чиро дар назар доштааст ки вақти меҳнат кардан пайдо мешавад? чиро ӯ дар назар дошт? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. муваффақият шояд мусиқӣ бошад. ممکن الهام ایجاد کنه таҷриба
یعنی کمپایز میام تجربه را الهام میشه ایجاد کردن وقتی میاد یا اینکه نتیجه دلخواه به دست آوردن عمومی از این مهنت کارگی نیستن اگر نمیشه یک که خط میزنم سوال میدادم برام خیلی جواب کمپازیتر یعنی میره به نظر گرفتن در کار برای چایکوفسکی شما مدلی کمپازیتر آهنگساز مهنت آهنگ باشه شده موسیقی آهنگ باشه یکم достижение چیزی که نتیجه دل اما موفقیت موفقیت یکی چیز بچه عمل خواهنده را گفت بود در وقت خوردن اشتیام میاد یک دقیقه وقت شما سپاری شد کی به سوال جواب میگوید مرحمت کاپیتان کماندا کوشش میکنم با سوال باز خودم جواب گردونم در این از سبب که شما گفتید یک کمپازیتر است شاید همون در نتیجه مهنت همون موفقیت پیدا شود من برای مثال گفتم که مثلا مردم ما میگن یک مقال دارن میگن اشتها تگ دندان است و وقتی خوردن میآید میگن اما چایکوفسکی میگه که اون چیز از مهنت و در وقت مهنت پیدا میشود اگر به نظر بگیریم که چایکوفسکی کمپازیتر بود او چی رو در نظر داشت که وقتی مهنت کردن آهنگ رو همون موز رو چی رو موز رو آهنگ رو ایجاد کردش باشه الهام به فکرم ولی آهنگ رو آهنگ رو خوب قبول است جواب شما درست است او الهام رو در نظر داشت الهام و روح بلندی الهام رو در نظر داشت که وقتی مهنت در وقتی مهنت پیدا می شود اگر اشتها وقتی خوردن پیدا شود چون او ایجادکار بود و الهامش باید می آمد و بعد ایجاد می کرد همه ایجادکارا با همین احساس آشنا هستند یکی از بهترین دروازه‌بان‌های فوتبال در دنیا است لف یاشین غیر از دروازه‌بانی در فوتبال باز یک هنر دیگر هم داشت سال 1953 در آن سمت هم جام SSC رو به دست آورده بود ولی او به آن سمت پورا میل نکرده با فوتبال وفادار میماند چی کار بود که غیر فوتبال لف یاشین با آن مشغول بود یعنی با یک هنر دیگر هم داشت ولی در آن سمت زیاد نرفت و با فوتبال برتری داد و وفادار ماند و در آن سمت هم او جام SSC رو یک وقت به دست آورده بود خب ولی با فوتبال وفادار ماند و در این سمت ماند و موفق هم شد شما گویید که غیر از فوتبال با چه مشغولیتی دیگر داشت لف یاشین مرحمت فکر کنید دویدن نه خاکی در اون دوره هم بسیار مشهور بود خاکی این راستی آدم مشهور این بله برای که تازه ببینم نزدیکی دارد ولی خاکی ممکن ده که که جام میتین جام بله خاکی خاکی دنبالی میکنم 1953 همین جو سابقه داشته بود بله و فکرم که خاکی است نه برای خاکی بین برای هم خاکیستی خوب شدن هم فوتبالیستی خوب شدن به حد وقتی زیاد در کره برای من خوب فقط فوتبالیست شد میگم سمت موزیک باشه در فکر من رقصی روی خیر خم کنم فکری من خاکی خاکی هم بیا نه رقص روی اخیر که خاکی پیش خاکی او دبیت خاکی وقتا چی نم رو خود خصوصی خاکی بود ای دورش نه مو خاکی افتانی خاکی دیگه طرفداری خاکی потому что استر به همه چیز مثلا باشه یکی داو مثلا گفتم میتونم یه برای حسابش نه کم میدم نه راست خیلی برای تریستو کم میدم خدا چیز با کم دیدن دیگه ورزشکارا بیشتر در نام میدان خشن خیلی یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرحمت سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد سفرов назарали ҷавоб медиҳад аз аъзои даста ҷавоби мо ба фикри мо хоккей мебошад хоккей бале یعنی شما با این نظر هستید که لف یاشین در برابر دروازه‌بان فوتبال بودن کدام وقتی دروازه‌بان خاکی هم بود و ما اینجا گفتیم که یک وقت جام SSC رو به دست آورده بود شاید جام SSC رو به خاکی بود که به دست آورده بود خیلی бале خوب قبول است این جواب قبول است
ман аввал фикр кардам ки шумо ҷавоби дурустро меёбед. Манам хеле фикр кардам. Вақте ки шумо ҷавоб пешниҳод кардед, ман ба худам гуфтам ки ино ҷавоба меёбанд. ва вақте ки шумо варианти худро гуфтед, боварим ҳосил шуд ки шумо воқеанам ёфтед. Дуруст ҳастед. дарвозабони хоккей ҳам буд, ҷоми СССР дошт, вале ба футбол бартарӣ дод ва дар ин самт машҳур буд. Карен Вликсен гуфтааст ки беҳтарин дору аз ҳама бемориҳо се намуд оби шур аст. Беҳтарин дору аз ҳама бемориҳо се намуд оби шур аст. Ва мо ду намудаша барои шумо мегӯем: оби баҳр, арақи бадан ва сеюмаш чи аст ба фикри ин нависандаи даниягӣ? Савол фаҳмо аст? Агар фаҳмо аст, маромад як дақиқа вақт барои фикр кардан. гиря. мо мехоҳем бе истифодаи вақт ба ин савол ҷавоб диҳем. Шумо аллакай 4 сонияда истифода бурдем, деки ҳеҷ гап нест. Маромад. ба савол худи ман ҷавоб медиҳам, ин ашк аст, яъне ки гиря. ин шур аст? бале. Ки чашидааст онро? як ҳолати дигари тасдиқ кардани шурии он дар он аст ки маҳз ҳамин шур будани оби чашм сабабгор мешавад ки дар хунукӣ оби чашм ях накунад. Бале. Офарин. Ана мо кадом гурӯҳро интизор будем? Ана киҳо бояд ҳамеша дар интеллектшоу иштирок кунанд? Офарин, ҷавоб дуруст аст. хуб, офарин бачаҳо. Ёдрас мешавам ки ин тим дониш ном дорад, ҳамагӣ аз донишгоҳи миллӣ иборатанд ва факултаи гуногун, ва бисёр дуруст кардем ки аз ҳар факулта яъне ки ҳамдастаҳои худро интихоб кардем ва бисёр дуруст кардем. дар бокс мавҷуд аст. баъди он ғалаба ба нафаре дода мешавад ки дар он ҳолат нест. он ҳолат дар бокс мавҷуд аст ва баъди он ғалаба ба нафаре дода мешавад ки дар он ҳолат нест. як дақиқа вақт фикр кунед. аз вақт истифода мебарем. метавонад баъди ҷараёни дига аст ки вақте ки дар бокс ягон зарбаи агар мумкин набошад ғайри қоидагӣ бошад, не охир мега ки шахси дигар дар ин ҳолат набошад. ҳолат набошад, якташ ҳолати ие ки аз ринги берун мебурад дурст, беглиш накаут. охир ринг дар бокс бо ман не, охир дар ҳолат набоша мега. Латар аз трейдер адони партия. охир дар ҳам ҳолат набоша ходи меояд. Не охир. накаута мегирем. берун ай аз майдон берун бошад қоида ҳаст? амирам ҳолат. як охир ай майдон берун буромадан дар бокс бисёр мушкил аст. я момент аст ки фарз кунем ки ҳамо варзишгар дар ҳолати беҳад вазин бошад, ай ёрдамчии ҳамо дар ҳолатҳои партиян ки ҳамин бас мекунад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста, ки ба савол ҷавоб мегӯяд? худи ман ҷавоб медиҳам. мо фикр мекунем ки ин ҷавоб бидуруст ин савол накаут мебошад. накаут аст. яъне ғалаба ба он нафаре дода мешавад ки дар ҳамон ҳолат нест. дар ҳолати накаут нест. беҳушӣ нест. нест. дар ҳолати беҳушӣ нест. яъне агар рақиб ба ҳолати накаут фиристода шавад, табиист ки рақиби ӯ ғолиб дониста мешавад. ҳамин тавр? бале. яъне ки ғолиб ҳамон нафаре нест ки дар ҳамон ҳолат қарор дорад. нафарест ки дар ҳамон ҳолат қарор надорад. офарин, ҷавоб дуруст аст.
наздик аст. Дар мавриди Хулио Иглесиас меравад. Хуб шумо медонед ки аст Хулио Иглесиас? Яъне як овозхони бисёр машҳур ва шумо гӯед ки чӣ гуна ӯ аз футбол то санъати овозхонӣ расид. шумо медонед ки ӯ овозхон аст ва бо забонҳои гуногуни дунё суруд хонда беш аз 60 забону лаҳҷа ва ба китоби рекордҳои Гиннес ҳам ворид шудааст ба хотире ки бо лаҳҷаву забонҳои гуногун суруд хондааст. Аз он ҷумла як суруди гугуша бо форсӣ ҳам хондааст, агар шумо шунида бошед. хуб шумо гӯед ки ӯ чӣ хел аз футбол ба санъати овозхонӣ омад, бо кадом роҳ? ва инам як қиссачаи аҷоиб аст ва умедворам ки шумо ба ёд меоред. марамат фикр кунед. травма гирифтаги, яъне ки зарба даму футбол гирифтаги, баъдан ба овозхонӣ гардиштаги. Не, шояд ки зарба ами чӣ бошад? вақте ки ягон финал откритиш мешавад ку консерт метиҳам ку мумкин ҳамчун боис дар онҷа ягон барҳон таги ҳамишам ба рафтагӣ бошад. дар он бахши бигем он бозии финалӣ мешавад ку церемония открит гашта бигем намедонам ягон овозхонӣ ё хуб кардагиай баъд хеле дигае ки чим футбол. Не, ман ба фикрам ки травма гирифтан барои ки то травма нагирам бисёр одамон намераванд. шояд травма бошад. футболистҳо бишин бисёри давлатодаки сафар мекунанд, забонҳоро меомӯзанд. шояд травма гирифтаги барои ҷароҳат. баъдан забонҳоро ки медонист масалан овозхонидагӣ мо фикр дарозем сахти баданӣ физикӣ ҷисмонӣ имкон медорад ки футбол идома диде ки забонҳо буд ба самти сарлаги ҷароҳати сахти ҷисмонӣ. бале як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол холов ҷавоб медиҳад аъзои даста. сароянда бо ҷиҳати масалан травма гирифтан дар футбол ба ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтан ба рӯ ба санъат яъне мусиқӣ овозхонӣ ки забонҳои гуногуни дунёро медонист рӯ овард, яъне ҷароҳати ҷисмонӣ. баъди ҷароҳат гирифтан, бале яъне ки овозхонӣ ба ин ҳад касби осон аст ки кадом футболбозе агар ҷароҳат бигирад метавонад овозхон бошад? як сабаби дигар дорад. одатан варзишгарон ғунҷоиши шуши онҳо зиёд ки мешавад, яъне нафаси хуб гирифта метавонанд ва ба он аз ҳамин сабаб дар ҳолати овозхонӣ нафаси ӯ гӯем мерасид барои садоро дароз кардане ки дар он барои авҷи баланда гирифтан. бале қабул аст ҷавобҳо. вақте ки мо ҳамаи ҷавобҳои шумо қабул аст гуфтем, дигар шумо медонед ки чӣ ҳодиса рух медиҳад. ҳоло чӣ ҳодиса рух медиҳад? вақте гӯем ҳама ҷавобҳотон қабул аст, ҳисоб 4-4 мешавад. ҳисоб 4-4 мешавад. бале, яъне ҷавоби шумо нодуруст аст. Хулио Иглесиас дарвозабони Реал Мадрид буд ва дар 20 солагӣ ӯ ба садамаи нақлиётӣ дучор мешавад ва 3 сол дар беморхона бистарӣ мешавад ва ҳамон ҷо ҳамшираи шафқат барояш гитара меорад то кам кам бинамӯзад ангуштони дасташ кор кунанд ва ҳамин гуна оҳиста оҳиста меравад ба мусиқӣ ва меравад дига дури бад. хуб, яъне бо ана ҳамин тарз қиссачаи аз футбол ба овозхонӣ омаданаш ҳамин аст. шаҳри блонкест ин иёлоти массачусетси амрико аст. ду номзад ба мақоми мир он шаҳр комилан овозҳои баробар мегиранд. барои ҳалли он даври иловагӣ ташкил накарда аз як роҳи ғайриоддия истифода мебаранд. шумо баъди як дақиқа гӯед ки кадом роҳ буд он? ин шаҳр ном дошт блонкест, иёлоти массачусетс амрико. ду номзад ба мақоми мири он шаҳр комилан овозҳои баробар мегиранд ва барои ҳалли он даври иловагӣ ташкил намекунанд ва бо як роҳи ғайриоддие, бо як роҳи тамоман аҷоибе онҳо ғолибро муайян мекунанд. шумо гӯед ки аз кадом роҳ истифода бурданд? чӣ кор карданд? марамат. миллион шаҳрое ки нер шаҳр шояд ки айрои алфавит не фамилия кадоме ки
اول الفبا دمیام نمیشه دوم نشان دهنده که مهم میکنه مثلا در فوتبال است که اگر کماندو خود یک خیلی بگیرن یا زدن گل ها را به حساب میگیرن اگه گل کنه نه افتسان برای یک دوم نشان دهنده باید باشه турдат ари алфавит меравад شاید کم الفا باشه алфавит то ари реш ғайри одӣ бисёр хушум гум ғайри одӣ яки аммо курапартиро курапартиро гуфтам яки раисе намедонам роҳбарам шаҳро гуфтаган ки брехтон маслиҳат кунед кадом не ё алфавит курапартои фикрам кам тахири ҳам наздиктар фикрам да курапартоям شاید یادش رئیس شهر پیشتره بده не аммо алфавит ба фикр این غیر عادی ин نیست. чӣ надорад шояд дори алфавит бошад شاید الفابet یکی آیایش як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба савол аъзои даста қурбонзода бурхвалӣ ҷавоб медиҳад шояд интихобро аз рӯи интихоб яъне даври дуюмро аз рӯи алфавит анҷом доданд ки яъне номи касе ки аз тартиби алифбо аввал бошад ҳамон шахс мири шаҳр мешавад. яъне ба насаби онҳо нигоҳ мекунанд ва ҳарфи аввали насаби онҳо ҳарфи касе пештар бошад дар алифбо ҳамон нафар чӣ мири шаҳр мешавад ғолиб меояд. бале хуб қабул аз ҷавоби шумо ёдрас мешавам ки саволи ин тар буд ки дар яке аз шаҳрҳои иёлоти массачусетс шаҳри бломкест хуб ду номзад ба мақоми мирион шаҳр комилан овози баробар мегиранд ва барои ҳалли ҳамин муаммо даври иловагӣ ташкил намекунанду аз як роҳи ғайриоддӣ истифода мебаранд. чӣ роҳ буд он? хуб ҷавоби дуруст ин буд ки онҳо бо истифода аз танга қуръакашӣ мекунанд. танга ҳамин ҷавоб фикр мекунам ки дар байни ҷавобҳои шумо буд вале шумо онро пешниҳод накардед. саволро барои мо духтур бобоҷон зокиров фиристодааст. савол чунин аст: дар рими қадим ба назар буданд ки онҳо агар ба ҳамон мақом бирасанд бераҳмтарин шахсон мешаванд. киҳо буданд ки яъне хуҷаинҳои бисёр бераҳм мешуданд? савол чунин аст ки римиҳо ҳамин тавр фикр мекарданд ки римиҳои қадим ки онҳо агар ба мақоми хуҷаинӣ бирасанд хеле бераҳм мешаванд. киҳо? як дақиқа вақт фикр кунед. خوجاین مثلا بپرسیم اگر پارازیتاترین آدم باشه البته آدم خوجاین میشه و یکی چرا دکتر گفته اگر دکتر مقصد دکتر شوه و جراحی مقصد چیزی که بره هم بدن сен та гуфтане ки ҷавоб духтара мақсад ай хуна метарси яъни любовь чоқ мекард одама агар онҳо хуҷаин шаванд ҷи хуҷаини чи дохтор бе хуҷаини бераҳм нест бинед агар духтури одӣ загаткаме ки духтаровун кагастира агар духтаровун мекам гладиатор мегуфтем қасоб мегуфтем агар ба хуҷаинӣ расанд не ки ба духтурӣ бирасанд دکتری راست якам вариант паразит гуфтен шуд. ба савол шумо ҷавоб медиҳед балки киҳо уфта чӣ беҳтарин гладиатор мегирад гладиатор қасоб не бес агар гладиатор хирург шавад не аз вақти иловагӣ истифода барам як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба савол назаров сафаралӣ ҷавоб медиҳанд марамад ба фикри ман ин духтурон мебошад, чунки ҳангоми барои ин мақом расидан яъне бераҳм будан дар кор, аз баъзан узувҳои одам тарсидан дар кор нест. аз ҷарроҳӣ, аз хун, баъзан аз марг тарсидан дар кор нест. ба фикри ман ин бераҳмтарин инсонҳо ҳамин духтурон аст. бале қабул мекунем. ҷавобро алиш мекунем. баъди қабул кардан мо ҷавоб иваз намекунем, лекин пешниҳод кунед шумо пешниҳод кунед. шояд ин ғуломое бошад, чун дар рими қадим ки ғуломдорӣ бисёр рушд карда буд,
шояд худи ғуломон бошад ки мисол пас аз расидан ба озодӣ не ки агар аз бардагӣ раҳо меёфтанд ва ба мақоми хуҷоянӣ мерасиданд шояд ҳамун ранҷ азоби худ пай сар кардан ҳамин гуна як бераҳм мешуданд ки ҳамин гуна ана ҳамин ҷавобро агар пешниҳод мекардед комилан дуруст буд, вале муҳим ин аст ки шумо ин ҷавобро медонистед. Муҳим ҳамин аст. Хуб, бар сурат барои бозии аввал ин ҳисоб воқеан ҳам рекорд аст. тимҳои хеле муваффақ бо ин ҳисоб бозишонро ҷамъбаст мекунанд ва ман саймона изҳори сипос мекунам барои шумо. Аз ҳузуротон дар Интеллект шоу хеле шод шудем. умедворам ки бозиҳои дигар ҳам ҳамин гуна ҷолиб хоҳад гузашт ва мо якҷоя метавонем ки дар таблиғи илму дониш саҳмгузорӣ кунем. хуб, аъзоини тими дониш буданд, донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва ман Субҳон Ҷалилов будам. то барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.